моҳиравон қазияи ду духтари наврасе дар суғдухатлон расонаӣ шуд ки зимни сафари президенти Тоҷикистон ба манотиқ ба гуфтаи мақомот ба таври ногаҳонӣ аз Эмомалӣ Раҳмон кӯмак хостанд. зоҳиран чунин нави имдодхоҳӣ барои ҳалли мушкилот ба анъана табдил меёбад. аммо ҳамкорам Мирзонабии Холиқзод мегӯяд ба фарқ аз ин ду ноболиғ занони деҳаи Иттифоқи ноҳияи Вахш натавонистанд ба мулоқоти президент дар ҳафтаи гузашта роҳ ёбанд. дуруд бар шумо. хуб бигӯед ки занон чӣ арзе доштанд ки мехостанд ба гӯши президент расонанд? бале шало се зани камбизоат аз деҳа аз ҳамин деҳаи иттифоқ мегӯянд мехостанд аҳволи деҳашонро ба президент расонанд ки дар он 320 хонавода ба сар мебарад, вале мактаб нуқтаи тиббӣ надоранд, азоби бебарқиву беобӣ мекашанд ва мушкилтар аз ҳама касе ба додашон намерасад. як хонум сокини деҳаи иттифоқи Вахш мегӯяд вақте мехостанд ба мулоқот бераванд дар пушти дарашон 3 мошини мақомот меистод ва як нафар аз онҳо бидуни шинос намудани худаш мегӯяд ки ба деҳа яъне ба маркази ноҳия наравед. ба мо гуфтанд ки шумоҳо бетайёрӣ мераведу намедонед чӣ мегӯед, шаъни моро дар пеши ҷаноб пас мезанед ва обури моро мерезонед. магар ин сокинони ҳамон деҳае нестанд ки пеш аз сафари президент ба ноҳияи Вахш шикоят намуданд ки аз онҳо бисомонӣ талаб доранд? бале воқеан инҳо аз ҳамин сокинони ҳамин деҳа ҳастанд ки гуфта буданд намояндагони ҷамоат аз онҳо барои корҳои ободонӣ дар осонаи сафари раиси ҷумҳур бисомонагӣ хоста буданд. аммо намояндагони ҷамоатҳои ноҳия гуфтанд на аз мардуми оддӣ балки аз моликони нуқтаҳои фурӯши сӯзишворӣ ва хоҷагои деҳқонӣ аз мағозаҳо барои ободонӣ пул гирифтанд. мақомоти ноҳиям баъди нашри мақолаи радиои озодӣ дар ин бора вокуниш нишон дод ва дар радиои худ гуфт ки ҳукумати ноҳия дар рушду тараққии маҳаллаҳои деҳот талош ба харҷ медиҳад. бубинед мушкилоте ки ҳоло сокинони деҳаи Иттифоқ аз он шикоят мекунанд аслан бояд дар сатҳи маҳалҳову ноҳия ҳал шавад, на дар сатҳи президент, магар не? дуруст аст. масъала низ дар ҳамин аст ки ба гуфтаи сокинон бо вуҷуди муроҷиатҳои ботакрор мақомоти маҳаллӣ барои ҳалли мушкилоти онҳо даст ба кор намешаванд. ҳатто дар моҳи феврали имсол радиои озодӣ дар бораи ҳамин деҳа гузориш омода карда буд ки дар он гуфта мешуд деҳаи мазкур 500 хонанда дорад, аммо набуди мактаб кӯдакон маҷбуранд аз 6 то 12 километр роҳро тай карда ба деҳоти ҳамсоя барои таҳсил раванд. шояд бо дидани он ки дар баъзе мавридҳо ширкат ва суханронӣ дар мулоқоти президент зиндагии ин ё он афродро дар як они воҳид дигар мекунаду мушкилотшон поён меояд, шояд ба хотири ҳамин аст ва теъдоде аз сокинон низ мехоҳанд аз ин шанс барои худашон истифода кунанд. сипос барои суҳбат ва бояд гуфт шумораи онҳое ки пас аз мулоқот бо президенти Тоҷикистон донишҷӯ ва ё соҳиби мансаб шуданд зиёд аст. дар ҷомеа онҳоро ба навъе назаркардаи президент меноманд, вале мунтақидони президент таблиғоти сиёсӣ барои касби маҳбубияти бештар унвон мекунанд. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.